дар ноҳияи Вахш дар самти вусъати корҳои созандагӣ ва ниҳолшинониву кабудизоркунӣ тадбирҳои натиҷабахш амалӣ карда шуда, дар ин доира пайваста ҳашарҳои оммавӣ гузаронида мешавад, ки дар он сокинон ва кормандони касбу кори гуногун фаъолона ширкат менамоянд. ин навбат бо истифода аз рӯзҳои истироҳат тибқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳия, мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зист дар ҳамкорӣ бо масъулини ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар деҳоти 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон, Рӯдакӣ ва Машъал аксияи ниҳолшинонӣ ташкил карда шуда, дар маҷмӯъ беш аз 5000 бех ниҳолони сояфкану ҳамешасабз ва даҳҳо ҳазор гулу бутаҳои ороишӣ шинониданд. Тибқи иттилои масъулин дар ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон, ин мавсим шинонидани 5000 гули садбарг ва 10000 қаламчаи он, беш аз 1400 гули лола, 35000 бех дигар гулу бутаҳои гуногуни мавсимии ороишӣ ба нақша гирифта шудааст, ки то имрӯз аллакай қисмати бештари нақшаи пешбинишуда иҷро гардидааст. мехоҳем ки дар дигар деҳаҳои ҷамоат ҳамин аксияро богузаронем. хоб тамоми гӯшаву канори ҷамоатро гулу гулбутаҳо, дарахтҳои ҳамешасабз шинонида зебову гулгулшифон гардонем. дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ низ иштирокчиёни ин тадбири экологӣ тибқи тавсияву маслиҳати мутахассисони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия дар шафати роҳҳои мошингард ва дигар мавзеъҳои барои кабудизоркунӣ мусоид бо ниҳолшинонӣ машғул гардиданд. тавре маълумот дода шуд, дар ин мавсим дар деҳоти Рӯдакии ноҳияи Вахш бояд зиёда аз 41000 бех гулу бутаҳо, аз ҷумла гулҳои лола, садбарг ва дигар намуди гулҳои ороишӣ, беш аз 4000 бех ниҳолони сояфкану ҳамешасабз шинонида шавад, ки ҷиҳати сари вақт ва дар муҳлатҳои мусоид ва тибқи тавсияи мутахассисон анҷом додани тадбири мазкур чораандешӣ карда мешавад. бевосита бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Вахш дарахтҳои мазкур дастрас карда шуда, имрӯз дар назди муассисаҳои таълимӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, махсусан шоҳроҳҳои асосии роҳраҳои мошингарди деҳаҳои ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ бо маром ҳашари дастаҷамона рафта истодааст. дар ҷамоати деҳоти Машъал низ чунин як ҳашари кабудизоркунӣ ташкил карда шуда, дар он садҳо бех ниҳолони сояфкану ороишӣ ва гулҳои ороишии мавсимӣ шинонида шуд, ки дар оянда ин тадбир баҳри таъмини зебогиву сарсабзии муҳити атроф мусоидат менамояд. аз рӯи ҷадвали ниҳолшинониву кабудизоркунии бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Вахш, ин мавсим дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Машъал шинонидани 3000 бех ниҳол ва 40000 гулҳои рангоранги ороишӣ шинонида мешавад. дар ҷамоати деҳоти Машъал аксияи дарахшинонӣ, арча, тут, гули лола, шинонидани картошка ва ҷуфти босифат рафта истодааст. аз рӯи тавсияи мутахассисон, ниҳолони сояфкану ҳамешасабз ва гулу бутаҳои ороишӣ асосан дар шафати роҳ назди ташкилоту муассисаҳо ва дигар мавзеъҳои бекорхобида шинонида мешавад, ки оянда барои таъмини сарсабзиву хӯрамии ин мавзеъҳо мусоидат хоҳад кард.